дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеои дар як тарабхона бо рақосаҳои нимӯриён истироҳат кардани мансабдорони ҳокимияти ноҳияи Сирдарёи вилояти Сирдарёи Ӯзбекистон нашр шудааст. Дар видео дида мешавад, ки ба назди мансабдорон, ки дар тарабхона шом мехӯранд, як гурӯҳи рақосаҳо бо либоси нимӯриён ҳозир мешаванд ва барояшон мерақсанд. Мансабдорон ин лаҳзаҳоро бо телефон ба навор мегиранд ва ба рақосаҳо пул мечаспонанд. ин видео дар байни корбарони ӯзбек чунон сару садои зиёд ба по кард, ки мақомоти ҳокимияти вилояти Сирдарё маҷбур шуданд, ки дар канали расмии худ дар телеграм-канал дар ин бора шарҳи расмӣ чоп кунанд, вале шарҳе, ки узри бадтар аз гуноҳро мемонад. бино ба иттилои расмӣ, ин видео дар нимаи моҳи октябри соли 2020 тахминан соати 21 дар тарабхонаи Евроазия сабт шудааст. дар ин ҷо кормандони мақомоти маҳаллӣ аз ҷумла сардори идораи ободонии ноҳия, сармутахассиси нозироти экологӣ ва ҳифзи муҳити зист, сардори корхонаи фаръии давлатии Сувоқова, сардори идораи роҳсозӣ ва муовини кунунии ҳокимияти ноҳияи Сирдарё, ки он вақт ҳанӯз ёрдамчии ҳокими ноҳия буд, гӯё баъди кор ҷамъ шуда якҷоя хӯроки шом мехӯрданд ва гӯё ба ногоҳ ба назди мезе, ки онҳо нишаста буданд, рақосаҳои балети шов, ки дар ин тарабхона кор мекунанд, омада дар пешашон рақс карданд. бино ба фарзияи мақомот, гӯё ба мансабдорон ин рафтори рақосаҳо хуш наомадааст ва онҳо ба рақосаҳо пул дода аз онҳо хостанд, ки толлоро тарк кунанд. вале дар видеое, ки нашр шудааст, дида мешавад, ки мансабдорон барои пайдо шудану барояшон рақсидани рақосаҳои нимӯриён гӯё нороҳат шуда бошанд. баръакс дида мешавад, ки онҳо бо хушҳолӣ барояшон рақсидани рақосаҳоро бо телефон ба навор мегиранд ва ба онҳо пул мечаспонанд.